Амира ман мегӯям бародаро диплома задни худ гифта шумо маро бовар наменед. 100%. Мара гӯш кар ки се зани Ашраф Ғанӣ. Баъд ту дига кор надорӣ бо рақси беви хиштома накадисӣ. Ётани Парвардигор. Видеои дигаашда бародарҷоно зубор мекунам, карта мемонам. Илтимос кадоме чанд қайки ки метавонед ба хотири нангу номустон 1 рубля 2 рубля партоен барам ялава ки қол бичаспонам. Эронда да Арабистона чида чӣ ном дора? Дубайда ҷуда онҷо қол мечаспондиям. Барам ялава ки қол бичаспонем шуштем. Вой шарманда кадӣ обрӯи бачаҳоро дар замин задӣ ба худо. И пата ягон статья фоида накадаи гарини ғамам дод. Танҳом бовар кунам қанок ғарақ мекуна намешава. Кодексияш кора накард. Сартайвана нашид. Пиштғелак мерем. Мебинем ояндаш чӣ мешава.